Салом дӯстони азиз, шабакаи Ҷалол Расулов бахши топ. Рости гап ман намехостам дар бораи ҳамин фактҳои Тоҷикистон видео кунам, барои он ки ин фактҳоро бояд ҳар як тоҷик донад. Ва пас аз дидани ин гуна видеоҳо фикр мекунам ин корро кардан зарур аст. Панҷакент қадимтарин шаҳри Осиёи Монӯ ба ҳисоб меравад. Ин шаҳр 5500 сол аст. 5500 сол. Номи таърихии ин шаҳр Панҷикант буда, маънояш панҷ шаҳр аст. Дарёи Панҷ ба бисёриҳо аз барномаи Орел и Решка маълум аст. Ин дарё дар сарҳади Тоҷикистон ва Афғонистон қарор дорад ва дар канори ҳамин дарё ҳар шахсе ки чашмонаш нағз кор мекунад, яъне чашмои бино дорад, метавонад дар канори ҳамин дарё зарраҳои тиллоро бинад. Ва баъзеҳо мепурсанд ки барои чӣ агар мо ин қадар тилло дошта бошем, давлати мо ин қадар бой нест. Барои он ки ин дарё дар сарҳад аст ва ҳеҷ кас ин тиллоро коркар карда наметавонад. Байни Тоҷикистон ва Афғонистон муноқиша ба вуҷуд меояд. Тиллои мо, не тиллои мо. Агар дар бораи сангҳо гап занем, дар тамоми Тоҷикистон сангҳои қиматбаҳо вуҷуд дорад. Аммо аз сабаби он ки ягон кадри соҳиби истеъдод нест ки ана ҳамин сангҳоро коркар кунад ва ҳамаи ҷавонон репер, Тоҷикистон давлати Аҷинатепа начандон дуртар аз шаҳри Қурғонтепа ҷойгир шудааст. Дар ана ҳамин ҷо ҳайкали 12 метраи Буддаро ёфтанд. Ва ғайр аз ин ҳайкал боз чанд дастнависҳо ва ҳайкалҳои гилини дигарро ёфтанд ки ба асрҳои 7 ва 8 рост меояд. Саразм дар наздикои шаҳри Панҷакент қарор дорад. Шаҳркадаи Саразм яке аз ёдгориҳои таърихии давраи Энелоит ва аввали асри Биринҷӣ ба ҳисоб меравад. 31 июли соли 2010 Саразмро ба феҳристи мероси фарҳангии умумибашарии ЮНЕСКО дохил карданд. маънои калимаи Саразм аз калимаи тоҷикии сари замин гирифта шудааст. Ва боз як чизи дигарро маълум карданд ки дар ан ҳамон давра дар асрҳои 2 ва 4 пеш аз милод одамонро ба шакли тифл дар батни модар мегӯронданд. Дар байни кӯҳҳои фонд кӯли зебое аст ба номи Искандаркӯл. Дар баландии 2195-2200 метр қарор дорад. Ин кӯл бо он маъруф аст ки тез-тез рангашро дигар мекунад. Чуқурии кӯл 86 метр буда, дарозияш 3.2 километрро ташкил мекунад. Паҳноияш 1.5 километр аст. Оби кӯл аз 11.5 то 18 дараҷа гарм мешавад. Зимистон ях мекунад. Гармчашма яке аз ёдгориҳои табиӣ ва экологии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Гармчашма дар баландии 2325 метр аз сатҳи баҳр дар ноҳияи Ишкошими вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон қарор дорад. 42 километр дуртар аз шаҳри Хоро осоишгоҳ бо номи Гармчашма ки аз якчанд чашмаҳои шифобахш иборат аст, амал мекунад. Аз ҳама баландтарин сохтмони байрақ дар дунё дар ҷумҳурии мо қарор дорад. Қисми асосии ҳамин сохтмонро дар Дубай сохта, баъд ба Тоҷикистон оварданд. Баландии пояи ҳамин байрақ 165 метрро ташкил медиҳад. Вазни умумии сохтмон 310 тонна аст. Масоҳати матое ки дар он байрақ тасвир карда шудааст 60 ба 30 метр мебошад, яъне дарозия 60 метр ва бараш 30 метр. Сохтмони байрақ дар ҷои дуюм дар ҷаҳон дар шаҳри Боку бо баландии 162 метр ва дар шаҳри Ашхобод бо баландии 133 метр. Маблағе ки барои сохтмони байрақ сарф шудааст маълум нест. Калонтарин пирях дар дунё дар Помир аст ва ин пирях ба номи Олим Федченко гузошта шудааст. Ин пирях дар қаторкӯҳҳои Академияи улум ҷойгир шудааст. Дарозии ин пирях 77 км, масоҳаташ 650 км квадратӣ, ғафшияш аз 700 то 1000 метр ва паҳнояш аз 3 то 5 км квадратиро ташкил медиҳад.
баландтарин обанбор дар дунё низ дар Тоҷикистон аст. Баландии дамбаи нерӯгои барқи обии Норак 304 метрро ташкил намуда, бо ин ба китобҳои рекордҳои Гиннес дохил шудааст. Агар шумо тасаввур карда наметавонед ки ин чӣ гуна баландӣ аст, ин тақрибан ба 2 баландии калонтарин байрақ дар дунё баробар аст. оё шумо медонед ки дар байни сайёраи Марс ва Юпитер сайёрае аст бо номи Тоҷикистон. ин сайёра яке аз сайёраҳои системаи хурди офтобӣ буда, барои саҳми олимони тоҷик дар ҷодаи физика ва астрономия Тоҷикистон номгузорӣ карда шудааст. Дӯстон, тасаввур кунед 250 миллион километр дуртар аз мо боз як Тоҷикистони дигар аст. барои ҳамин ғам нахӯред. агар шуморо аз Тоҷикистон пеш кунанд, ба дигар Тоҷикистон меравем. Дӯстони азиз, ақаллан шумо як факти нав дар бораи Тоҷикистон шунидед? Ман хело шодам. агар ягон ҷои дигаре ҳаст дар Тоҷикистон ки ман нагуфтам, шумо метавонед дар комментариё нависед